салом алайкум дӯстон, аз барномаи пиндодао ки аз хитой заказ мекунем барои шумо як маълумоти муҳим метиҳам. То охир видеоро тамошо кунед, подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. бисёр одамон дар вақти заказ кардан хатогӣ дар роҳ медиҳанд. яъне вақти заказ мекунанд, боршон ба Тоҷикистон ки мераса, мебинанд ҳамон боре ки мехоҳанд ҳамон нестай. мисол мо мебинем ҳамин чиз дар болош нигоҳ кунед 2.58 юан ай. яъне мо фикр мекунем ин арзон ай. вақти дар дохил медароем, нархаш иваз мешавад. нигоҳ кунед 2 юан чи аст? 2 юан 58. нархи аслиш дар дурун ай. нигоҳ кунед дар 2.58 юан чи шумода метиҳад. шумо фикр мекунед арзон ай, вақти арзон ай тез мегиред. нигоҳ кунед, диден як қутичаи холи 2 юан 58 юан ай. яъне 2.58 ин нархи ҳами ай. шумо ҳамин хатогиҳоро ҳама вақт нигоҳ кунед. нархи аслиш 10 90 юан во ё 80 юан. ҳама вақт дар главни экран нархи арзонро нишон медиҳад ки мо дида ҳамин чиза харем. не ки нархи аслиш вақти дохилиш медароед, нархи аслиш нишон медиҳад. ҳамин чизо ҳамаш арзонанд, не ки нархи аслиш дар дурунаш мешавад. видео маъқул шуда бошад, подписатсияро фаромӯш накунед, телеграмда нависед.